айбдоркунандаи давлатӣ аз додгоҳ барои журналисти тоҷик Завқибек Саидаминӣ ҳамчун ҷазо 7.5 соли зиндонро талаб кардааст. Завқибек Саидаминӣ рӯзи 8 июли соли 2022 аз ҷониби кормандони ӯбопи шаҳри Ваҳдат дастгир шуда ба ҳамкорӣ бо созмонҳои мамнӯъ айбдор мешавад. Додрас, вакили мудофиъ ва дигар тарафҳои дахл дар мурофиаи парвандаи ин журналисти мустақил дар бораи ҷараёни мурофиа ягон ҷузъиёт намедиҳанд, вале як манбаи наздик ба тафтишот рӯзи 3 ноябри соли 2022 бидуни бурдани ном ба радиои Озодӣ гуфтааст, талаби Додистон рӯзи 3 ноябр ҳангоми мурофиа дар боздоштгоҳи Душанбе садо дод. Ба нақли ӯ рӯзноманигор ҳамаи иттиҳомоти ба зиддаш эълоншударо рад кардааст. Баръакс аз барномаҳояш дар телевизиони давлатӣ ёд овард, ки ҳатто аз ҷиҳодиён дар Сурия таҳдид гирифта буд. Ҳар ду тараф сухани охирини худро гуфтанд. Додрас ба хонаи машваратӣ рафт. Гуфтааст Амсубати Озодӣ. Ӯ афзудааст, ки дар ин рӯз модару бародар ва ҳамсари Завқибек Саидаминӣ ба муҳокима рӯ ёфтанд. Дар ду мурофиаи гузашта онҳо паси дар монда буданд. Муҳокимаи парвандаи Завқибек Саидаминӣ 11 октябр оғоз ёфта буд. ин мурофиа дар бинои СИЗО мегузарад ва ба он намояндагони ҷомеаи шаҳрвандӣ ва хабарнигорон роҳ дода нашуданд. ҳатто хешу табори наздики журналисти боздоштшуда низ танҳо дар мурофиаи сеюм иҷозати ҳузур пайдо карданд. бо гузашти қариб 4 моҳ аз боздошти фарзандаш, модари Завқибек Саидаминӣ танҳо рӯзи 29 октябр тавонист билохира ба дидори фарзандаш бирасад ва ним соат бо ӯ суҳбат кунад. ба ин мулоқот ҳамсари журналистро низ роҳ доданд. Ҳабиса Ятимова, модари рӯзноманигори боздоштшуда, дар суҳбат бо Азия Плюс гуфт, ҳудуди ним соат бо писараш суҳбат дошт ва Завқибек Саидаминӣ бештар аз кӯдаконаш пурсид. Завқибек Саидаминӣ 38 сол дошта қаблан дар телевизиони Тоҷикистон кор мекард. солҳои охир ӯ ба тиҷорат ва маъракаҳои хайрия аз ҷумла ҷамъоварии кӯмак барои кӯдакони ятим машғул буд ва чанд моҳи ахири қабл аз боздошташ дар Душанбе дар сохтмон кор мекард. Завқибек Саидаминӣ ҳамзамон дар интернет дар масоили доғи ҷомеа изҳори назар мекард ва ахиран канали худашро ҳам кушода буд. бовар меравад, ки ӯ ва журналисти дигари мустақил Абдусаттор Пирмуҳаммадзода ба сабаби пуштибонии гармашон ҳасамкасбони моҳи июни дастгиршудаашон Далери Эмомалӣ ва Абдуллои Ғурбатӣ ба ҳабс гирифта шуданд. созмонҳои байналмилалии ҳомии озодии матбуот аз ҷумла Кумитаи дифоъ аз журналистон низ парвандаҳои ин 4 журналисти тоҷикро бофта ва беасос номид ва аз мақомоти Тоҷикистон хостанд, ки ҳамаи журналистони зиндониро озод ва таъқибу тарсондани журналистонро баҳс кунанд. Душанбе ба ин даъватҳо то ҳол ягон посух надодааст.